ҷамолиддин Абдуллозода вазири тандурустии Тоҷикистон тасдиқ кард, ки Расул Ҳоҷиев духтури беморхонаи ёрии таъҷилӣ дар Душанбе дар боздошт қарор дорад. гуфта мешавад ӯро дар пайванд ба марги духтарчаи 17-сола Севинч Шукурова дастгир карданд. тибқи иддаои наздикони Шукурова гӯё духтарашон аз таъсири сӯзандоруи лидаза фавтидааст, аммо вазири тандурустӣ ин иддаоро чандон дуруст намедонад. маводи дороворие ки духтур таъин кардагиаст, ин маводи дороворӣ таъҷилӣ не маводи дороворӣ нақшавӣ аст. вай метавонист ки ҳамун дороро дар ягон маркази саломатӣ рафта ба таври нақшавӣ гирад. дар ҳолати яъне дар адабиётҳои ҷаҳонӣ ягон ҳолати анафилактический шок аз маводи дороворӣ лидаза нест. дар ягон адабиёт мо нахӯрдаем. метиҳад дар баъзе ҳолатҳо анафилактический пирогенная реаксия, аллергическая реаксия. ҳодиса 8 апрели имсол рӯй дода боздошти духтур 16 май ва пас аз шикояти Шоира Зуҳурова модари Севинч Шукурова сурат гирифт. Шоира Зуҳурова дар шабакаҳои иҷтимоӣ навишт, ки хатои пизишк сабаби марги духтараш шуда, аммо дар идораҳои давлатӣ ба додаш намерасанд. додситонии шаҳри Душанбе гуфт, аз лаҳзаи аввал қазияро зери назар доштанд, вале хулосаи санҷиш танҳо 16 май дастрас шуд. дар ним соли ахир дар Тоҷикистон даҳҳо табиб барои хато ва ҷиноятҳо ба ҷавобгарӣ кашида шудаанд. дар 6 моҳи соли 2023 аз тарафи мақомотҳои қудратӣ ба кормандони соҳаи тандурустӣ 63 корҳои ҷиноятӣ аз тарафи 41 нафар, ки ин нисбат ба соли пешин камтар. ҳуқуқвайронкуниҳои маъмурӣ бошад 117, дар соли гузашта 159 ададро ташкил мекунад. ман фикр мекунам, ки зина ба зина ин проблемаҳо дар соҳаи тандурустӣ ҳалли худро меёбад. ба ҷавобгарӣ кашидани табибон дар Тоҷикистон дар ҳолест, ки дар гузашта баъзе аз сокинон аз хатои пизишкон шикоят карданд, ки боис ба марги наздикон ё як умр маъюб гаштани онҳо шудааст. дар аввали моҳи июни имсол низ наздикони Шавкат Халилов, коргардони тоҷик, табибонро дар марги ӯ гунаҳгор медонистанд. اینجا آوردن خطک اپرات و همه شلنگ موندگی همه جوش. بعد گفتم که من در اومدم بخون چی شد شما بگم شوکت میگه پدر تو من چیکاره کردم. аммо пизишкон гуфтанд ӯ гирифтори бемориҳое буд, ки пас аз ҷарроҳӣ дигар имкони наҷоташ вуҷуд надошт. боздошту ба ҷавобгарӣ кашидани табибон дар Тоҷикистон дар ҳолест, ки дар чанд соли ахир даҳҳо ҳазор пизишк аз кишвар рафтаанд. Ҷамолиддин Абдуллозода вазири тандурустӣ гуфт, дар ҳоли ҳозир дар кишвар бештар аз 2000 табиб ва 558 ҳамшираи тиб намерасанд. дар 6 моҳи ахир 70 табиб ва бештар аз 300 ҳамшираи тиб ба муҳоҷирати меҳнатӣ рафтаанд.